Луаз Осеминаги Камил Рекордс Боз фикри ту шуд моне абба роҳи ишқ варзи мо ин осон буд бароям басти дастони худ на гузошти бинаман он муъҷизаҳои тани ту лек ҳамеша ман дар роҳ кӯшиши гирифтани ту ман медонам ту норозӣ мефаҳмам ҳар рози ту бидон ман гирифтори ту ҳоло задаам ба зунум шунокта пиши дил чӣ мехоҳад аз ҳарду як ҷоя бояд шавем на монем дар нимаро шиддати танг кард вобаста моро шиддати ишқ боло аз муайян шиддати зиндагӣ шуд ханда шиддат дод нигоҳ ба оянда шиддати офтоб гармии тани мо шиддати моҳтоб равшани торикӣ шиддати шабмон ҳардуро якҷо шиддати ишқварзӣ дар замони мо тори ногаҳони омад ҳаёти мадан дидам ба як нигоҳуш очиқ шудам ман вайда хела ман гуфтам наканиста туро ман ёфтам орзуи беҳтарини ман духтараки ба савод мешемояд ҷоя барои аҷои буд мешавем мо легенда шиддати танг кард вобаста моро шиддати ишқ боло аз муайян шиддати зиндагӣ шуд ханда шиддат дод нигоҳ ба оянда шиддати офтоб гармии тани мо шиддати моҳтоб равшани торикӣ шиддати шабмон ҳардуро якҷо шиддати ишқварзӣ дар замони мо